Ҳозир якум элемент чӣ хел мекунем, ки ман мегуфтани, ки основные удары в карате, да, например, именно во время, мисол, қариб 28-та ёки 30-та ҳамон международная федерация ҳаст карате. Ҳар хел направление ҳаст. Мисол, ани мо карате ВКФ, World Karate Federation, это Всемирная федерация карате, которая имеет олимпийское направление. Барои ҳамин ки, лекин ани мо мы занимаемся традиционным карате. Барои чӣ? Ин фундаменти карате. Чунки без традиционного карате худаш ҳамон олимпийское направление, оно не имеет смысла. Любой ҳамин, даже мисол, вақте ки хона мепӯшид, ки основной чиз фундамент. Фундаменти карате — это традиционное карате. Унҷо ҳар хел стилҳо ҳаст. Мисол, ани мо стиль, например, годжурю, например, ҳаст ки шотокан, шиторю, вадорю, шеринрю. Бисёр аст ҳамон направление, стилҳо ҳаст. Основной амо ударо барои отработка ёки кор кардан, вақте ки кумите, вақти кумите иштирок кардан, ин кизамицуки дасти пешкатӣ, гякуцуки дасти пушкатӣ, ҳам покати, мавашигирӣ, ура мавашигирӣ. Барои ҳамин ки ҳозир мо ҳамо одни из элементов основных тайёр мекунем. Кизами от бедра чӣ хел кор мекунад, аслаш отработка, наработка удара, баъд скорость, баъд ҳамин резину кор мекунем, ҳам лапа, баъд партнёр. Ёй, шизинтай. А стойка дзенкуцудачи. Дзенкуцудачи камаите. Ич! Кизами цуки. Кадом по? Ҳамин агар даст бошад, агар удар тарафи рӯ. Тарафи рӯ номаш кизами цуки. Кизами цуки. Кор аслаш ҳамин удар от бедра, от бедра, аз миён меравад. Фаҳмида? Вставляем бедро, фаҳмида? Удар. Як, нигоҳ кунтон, ду. Як, ду. Як, ду. Фаҳмида? Приготовились, манкати баровар. Ич. Ни. Сан. Си. Го. Анакнун барои скорость зада мегирем. Сейчас мы вставляем удар, теперь с оттяжкой. Фаҳмида? Нигоҳ кунтон. Ман нишон медиҳам. Неки цель як точно в голову. Ёки зодан. Приготовились, на месте. Фақат худи даст ки кор мекунем. Ич. Ни. Сан. Си. Го. Анакнун кор мекунем барои кумите иштирок кардан. Нигоҳ кунтон. Кизамицуки ҳам вақте ки сразу с блоком вход почакати, вход, выход, нигоҳ кунтон. Як, ду стойка. Як, ду стойка. Як, ду стойка. Вақте ки шумо базовый кор мекунтон, а базовый, базовый удар, кизамицуки, стойка дзенкуцудачи. Вақте ки уже барои кумите ёнба меистӣ. Ёно ки чӯа. Чунки мо бояд ки худамоя рус кунем. Фаҳмида? Барои ҳамин ки руки камайте, вход, выход вместе с блоком. Блоком дзодан. Ич, ни. Ич, ни. Ич, ни. Ич, ни. Ич, ни. То же самое за отработка кардем. Дзенку цудачи. Кор мекунем ки гяку цуки чуда. Гяку цуки чуда. Гяку цуки чуда. Гяку цуки чуда. То же самое от бедра. Миёнкати кор мекунем, бачо. Миёнкати. Приготовились. Гяку цуки чудан. Вставляем удар. Ич! Ни! Сан! Си! Го! Хорошо. Анакнун тезида мегирем. Лекин ин фақат ҳозир барои миён кор мекунем. Барои миёну поча даст. Баъд уже хуш мекунем ки поч хуш мекунем барои вход, выход. Приготовились? Тезида мегирем. Нигоҳ кун то. Оттяжка. Ич! Ни! Сан! Си! Го! Хей! Анакнун барои кумите. Бо ёно ки меистем, вход, выход. Инҷаам вақте ки шумо якацуки мезанитон ки блок. Блок. Выход. Блок. Выход. Приготовились. Тез вход, выход. い, に, 3, 4, 5. Хорошо. Камайте. Камайте. Зенкуцу дачи. Ҳозир кор мекунем кизами гякуцуки. Ба ҳисоби ки мо ҳозир алоҳида кор кардем, а? Кизами алоҳида, гякуцуки алоҳида. Анакну қӯш мекунем. Кизами гяка камайте. Кизами гяка камайте. Приготовились? Удар оставлять мекунем. いち. Блок. に. Блок. 3. 4. 5. Хорошо. Анакну тез мегирим. На месте. Як, ду. Як, ду. Приготовились? Дастатон вазбин не. Савуктар равад. Тез рафта биёд. Приготовились? いち. に. 3. 4. 5. Хорошо. Анакну вход, выход почакати. Дута удар, кизами цуки, гяку цуки, ҳам ду бор по пешба. Як, ду, выход. Як, ду, выход. Обязательно блок. Сука, мы меистем. いち, に, 3, 4, 5. Хорошо, камайте. Йойт. Рей. Аммо баъде ки мо тамом кардем ки ударо даст кати, амо кизами цуки, гяку цуки, баъд кизами гяку цуки, сар мекунем ки кор покати. Передний удар передней ногой, маваши гири дзодан. Маваши гири дзодан ин ҳам распространённый, ҳам осонтар удараш. Барои ки ин ҳам отработка накор. Аввал ҳавова, баъд резина, пара, партнёр. Аввал ози чорта на четыре счета мо кора мекунем, ки якумаш ки почки пешкити под шаг, почки пушки под шаг, наздик мешим, зулуми бадорим, рост мекунем, қад мекунем и выход. Приготовились. いち, に, 3, 4. いち, に, 3, 4. いち, に, 3, 4. Анакнун на один счет скорость ҳаракат мекунем, ки тезтар даромда меброем. Удар зада. Приготовились. いち, に, 3, 4, 5. Баъди ударо почакати мавашигири мо тамом кардем. Анакнун бо дуюм удараш, номаш ура мавашигири. Ура мавашигири. Агар мавашигири у нас идет удар мавашигири с наружной части внутрь, ура маваши наоборот, с внутреннюю наружу. Приготовились. Ура мавашигири. На четыре счета то же самое. いち, に, 3, 4. いち, に, 3, 4. いち, に, 3, 4. Теперь на один счет. Приготовились. Тез ромда меброем. いち, に, 3, 4, 5. よーい。 Рей. Приготовились. 刻み突き панҷта. はじめ. 逆突き почка лишка дием. Ага, 逆突き. То же самое мезанем ки 逆突き чудан. Панҷта як хел, бачо, як хел. Ҳозир мо чӣ кардем ки 刻み突き, выполнение 刻み突き, аввал дасти пешкати, дасти пешкати дзодан. 逆突き дасти пушкати чудан. Ёки чудан, ёки дзодан. Приготовились. 逆突き чудан мезанем. Панҷта. はじめ! Хорошо. Баъди отдельно мо ҳозир алоҳида кор кардем ки 刻み突き ам 逆突き, ҳозир қӯш мекунем. 刻み гяка. 上段, 中段. Передней рукой в голову, задней рукой в корпус. Комбинация 刻み逆突き. Панҷта. Приготовились. はじめ! Приготовились. Панҷта и кинсей. じめ! як, ду, се, чор, панҷ. Хорошо. Ҳозир то же самое 裏回し мезанем. Под шаг 裏回し. як хел. いち. に. 3. 4. 5. よ.